фарзанди бозигари маъруфи Помири Душанбе Геннадий Черевченко сармураббии дастаи Арсенал таъин гардид. Дастпарвари футболи тоҷик Игор Черевченко дар ин вазифа Олег Кононовро, ки чанд рӯзи пеш сармураббии тими Спартаки Москав таъин шуд, иваз намуд. Игор Черевченко то соли 1994 дар Помир бозӣ кард ва 2 сол узви дастаи мунтахаби миллии Тоҷикистон буд. Игор Черевченко зодаи Тоҷикистон буда дар Душанбе ба камол расидааст. Ӯ мисли падараш дар хатти дифоъ бозӣ мекард ва собиқаи футболбозиашро соли 1992 дар дастаи Помири Душанбе оғоз кардааст. Черевченко аз соли 1996 то 2001 дар ҳайати Локомотиви Москав, баъдан дар Торпедаи Москав ва Аланияи Владикавказ бозӣ кард. ӯ дар ҳайати Локомотив 4 бор ҷоми Русияро ба даст оварда ҷоизадори бисёр каратаи қаҳрамонии Русия гардидааст. Вай баъди анҷоми бозӣ аз соли 2008 ба ҳайси мураббӣ дар Локомотив кор мекард. Локомотив таҳти раҳбарии ӯ ба комёбиҳое ноил шуд ва аз ҷумла ҷоми футболи Русияро ба даст овард.